барои бинандагони азиз воқеан дар баробари оне ки шумо барои худатон маълумот гирифтед, мо чун ҳамеша озмуни хурд дорем, ҳоло барои шумо як фрагмент, як лаҳза аз як филми ки дар замони шӯравӣ ба навор гирифта шудааст гузошта мешавад, шумо бояд дар мавриди номи филм, коргардони филм, қаҳрамони асосии филм, умуман дар бораи ана ҳамон филм таассуроти худро барои мо ба рақамҳое ки дар зери мониторҳои шумо ҳаст ба мессенҷери Viber ва Telegram фиристед. Ҳар нафаре ки зуд ва босифат ин корро иҷро мекунад, воқеан ҳам соҳиби туҳфа мегардад. Кто он? Правду открой. И чей талисман я ношу? Терпение имей. Все тебе расскажу. Так много врагов у отца твоего, что скрыли на время мы имя его. А может быть, стыдно назвать? Как смел ты подумать?